Muhammed Naimov. Ассалому алейкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, аллакай ин шом, аниқтара шоми 22 июн турнир UFC Fight Night дар Арабистони Саудӣ баргузор мегардад, ки дар он ду варзгари тоҷик Мухаммад Наимов ва Муин Гафуров баромад мекунанд ва дар ин навор мо ба шумо маълумоти пурра медиҳем, ки дар куҷо ва соати чанд пахши мустақими ин турнирро тамоман бепул тамошо карда метавонед. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. Дӯстон, ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем, ки шумо аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро дастрас карда метавонед. Аллакай чанд сол мешавад, ки мо бо ин ширкат ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ба шумо низ тавсия медиҳем. Шумо метавонед, ки аз ширкати шифофармо доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунед, ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад. Ҳамчунин ширкати шифофармо ҳиҷома доранд, ки дар он ҷо фитобочка, массаҷ ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед, ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. Барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои гиёҳии дар кории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо паҳлавон салом расонед. Инак дӯстон, аллакай имшаб, аниқтара шаби 22 июн аввалин турнир UFC дар Арабистони Саудӣ баргузор мегардад, ки дар ин турнири таърихӣ ду варзгари тоҷик баромад мекунанд. Мухаммад Наимов зидди Филиппе Лима ва Муин Гафуров зидди Киюн Хоканг. Ва шаби гузашта ҳамаи ҷангварони ин турнир вазни даркориро карда муҳорибаи рӯбарӯ гузарониданд ва акнун имшаб онҳоро муҳориба дар октагон интизор аст. Дар ин турнир ҳамагӣ 11 муҳориба баргузор мегардад ва ҳар дуи варзгарони тоҷик дар карди пешакӣ баромад мекунанд. муҳорибаи Муин Гафуров зидди Киюн Хоканг сеюм муҳорибаи турнир мешавад ва дар вазни 61 килограмм мегузарад. Ин муҳориба барои Муин сеюм муҳориба дар ташкилоти UFC хоҳад шуд. Дар ду муҳорибаи пешинаи худ Муин мутаассифона шикаст хӯрда буд ва натиҷаи ин муҳориба ояндаи ӯро дар ташкилоти UFC аниқ мекунад. Барои ҳамин ин муҳориба ба Муин хеле муҳим аст. муҳорибаи Мухаммад Наимов зидди Филиппе Лима бошад панҷум муҳорибаи турнир хоҳад шуд ва дар вазни 66 килограмм мегузарад. Аз аввал Мухаммад бояд, ки бо Мелсик Багдасарян меҷангид, аммо як ҳафта пеш аз муҳориба ӯ осеб гирифт ва акнун ба ҷои ӯ Филиппе Лима ба муҳориба зидди Мухаммад мебарояд. Барои Филиппе Лима ин дебют дар ташкилоти UFC мешавад. Ана барои Мухаммад Наимов бошад ин чорум муҳориба дар ташкилоти UFC хоҳад шуд. Дар се муҳорибаи худ дар UFC Мухаммад ғалаба ба даст овардааст ва акнун барои чорум ғалаба мебарояд. Чӣ гуна ки дар боло қайд кардем дӯстон, турнир аллакай ин шоми 22 июн баргузор мегардад ва аз соати 19:00 ба вақти Москва ва 21:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. акнун мегузарем ба қисми асосии навор, дар куҷо пахши мустақими ин турнирро тамоман бепул тамошо карда мешавад. дӯстон, ҳамаи ссилкаҳои бепули пахши мустақими ин турнирро дар телеграм канали мо паҳлавон теҷа пайдо карда метавонед. мо пеш аз оғози турнир ҳамаи ссилкаҳои даркориро дар телеграм канали худ мегузорем ва шумо метавонед, ки ин турнирро тамоман бепул тамошо кунед. ва боз дар ҳол баъди анҷоми муҳорибаҳо мо муҳорибаи пурраи Муҳаммад ва Муинро дар телеграм канали худ мегузорем ва касоне ки кор доштанд ё ки дар хоб мондан метавонед дар дил хоҳвақт тамошо кунед. Дар телеграм канали мо аллакай аз 80 000 одам зиёд обуна шудагӣ аст. шумо низ даромада обуна шавед. ссилкаи телеграм канали мо дар описания ва дар якум комментария закрепид шуда. дӯстон, танҳо ба ҳамин ссилкаҳо дароед, чунки ҳозир аз номи канали мо бисёр каналҳо кушодагиянд. барои ҳамин танҳо ба ссилкаи дар зери ҳамин навор буда дароед. ҳозир бошад биёед якҷоя дар комментария ҳамин навор дастгирии худро ба Мухаммад Наимов ва Муин Гафуров нишон медиҳем то наворҳои навбатии хонободу сарбаланд бошед.